ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардами ютуб, мардами дурай ватан, ҳама каса хубен. Имрӯз 7 марти соли 2025 сол, 1000 рубл дар бонки Эсхата 121 сомони 20 рам. шумо бошен дар канали ютуби Саудо ТВ қарор дорен. дӯстон, ногуфтанамона барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. шумо дорои замин, мошин, хона, квартира ягон техника аппарат бошен, агар метавонед дар WhatsApp суратоша ҳамроҳи видеош маълумотош роӣ кунед. наворои банда реклама карда фурӯшам мегузорем. дар кӯтоҳтарин муддат иншоаллоҳ савдо карда метавонем. дар YouTube, TikTok, Instagram реклама қабул мекунем. юза наворда дӯстон, аз якчанд гӯшаву канори Туркистон заминам ҳастай, хонаҳои фурӯшиам ҳастай, квартираҳои фурӯшӣ ҳастай, хулас то охир 9 дона эълон ҳастай. тамошо кунед ва ба хотири пешрафти YouTube канали Саудо ТВ агар дастур мисол тавонен наворда лайкора бизанен, дар канал подписатсия кунед. мо навора сар мекунем то охир тамошо кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски Акаи Нозима тавсия метавонем ки тӯли чанд солҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. хуб дӯстони азиз, ассалому алайкум мега. ассалому алайкум дӯстони азиз. мода духтаракҳои студент хона монда квартиранд. мақсад мешинонем дар кораи дар ноҳияи Рӯдакӣ ҳастай хонамон, мега нархиш моҳонаш 200 сомонӣ. духтарои студент метавонен занг занен дар номерои 997 дастиҳай ёки нависонен ёки занг занен, мо қабул мекунем. фақат духтаракҳо боша, агар бо хуб мешавад 200 сомон як моҳош. марамат эҳтиёҷ ба ком надоре напашко занг занед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар ноҳияи Восеай, мардами сарбаланди Восе. дар ноҳияи Восе дар кӯчаи Амиршоев қарор дорад. навора бо диққат тамошо кунед. адресора Саудо ТВ баъри шумо мефаҳмонад, гӯш кунед. кӯчаи Амиршоев 6,5 сотиқ замин масоҳат. 3 дар хона. аз дарвоза дохил ба хона мешем. тамошо мекунем ака. хоб, ду тарақам мондан дастӣ дар кӯчаи Амиршоев дар наздикии магазини Зинат ва мактаби 61 ва масҷиду мағозаву аптекаҳо бозор наздикай. дӯстони азиз, ҳавли стяжка кардагӣ дохили ҳавлира хонаҳо тамошо кунед. нишонтон метиҳем. вақте ки хона ки маъқул мешавад, метавонед соҳибмулка занг бизанед, маслиҳат карда бигиред. 6,5 сотиқ замин ва дорои 3 дархона, кухни, ҳоҷатхона, аловхона, баня, хулас хона ҳамаи ҳолат 360 000 савдо мешавад. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангири пешина. ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангир, 4 долинада қарор дорад. обши масоҳат 40 сотиқ замин, 0,4 гектар. хеле бигирем бо калон метавонам. ва дорои 3 хона. нигоҳ куненда, ин калидор. 1 хона, 2 хона, 3 хона кардагӣ. хонаҳо падабои тайёранд. меҳмонхона отделни. баня дар дарунай, мега мактаб, масҷид наздикай. ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. хонаҳо падабои тайёрай. хона нав сохтагай, баъди таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нестай. дӯстон, савдо дар назди хона муомилаи созам карда мешавад. хоб, нархи хонара бигирем агар 285 000 сомонӣ.
нигоҳ кунанда дӯстони азиз, дар ноҳияи ҷайҳун қумсангир чорумдалин 285,000 сомонӣ дар хона касе зиндагӣ кардагӣ нест аёлӣ. тирезаҳо даро часпондагӣ, паталок чикидагӣ бигем хато намекунем. хонаҳо мақсад дарои тахтагӣ часпондагӣ. нафарое ки харидорӣ карданӣ ҳастен боз 40 сотих замин масоҳат дорад. гандум мекунен, шолӣ мекунен, чизе мекунен, у тарафаш кори нафаре ки мехарад дӯстон. лайкора бизанем бачаҳо азиз. ба хотири пешрафти сомонаи Саудо ТВ шумораи лайко рӯз то рӯз мисол камтарак шидестай тамошобино соза яъне ки лайко дастгирӣ камтар систай дӯстон азиз. хоб чӣ қадаре метонен навора поддержка кунен. агар аммо подписатсия карден ба хотири ба фоидаи худтоне ки вақте мо навори баъдинара мегузорем дар YouTube шумода SMS автоматӣ мерава. оиди хона бошад ҳамроҳи соҳибмулк метонен масъя кунен. 285 та муомилаи созам карда мешавад. нафарое ки дар YouTube канали мо хона рӯй мекунен, замин рӯй мекунен, квартира рӯй мекунен, ранги ами бародармон видеонавор када рӯй кунен, адресора пурра када рӯй кунен, ҳуҷҷат дора надора, мактаб, мағоза, масҷид наздик ҳаст ё дур аст, об свет чӣ хел аст нест, ҳамаша мақсад дар рафти навор мо бояд фаҳмонем. адресора пурра рӯймон кунен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ боз. ана дӯстон, боз хонаи фурӯшӣ рӯӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе дар пеши мошинбозор дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. 4 дар хона 2 сотих замин масоҳат дорад дӯстон азиз. адресора бо диққат гӯш кунед. чӣ хеле мебинен хона бо хишти пухта бардошта шудагӣ ва коробка. гирди хона маҳкам. 4 хона 2 сотих. рақамҳои дасти ватсапша гузоштем, занг занен. 2 ҳамом ва 1 кухни дора мегам. калидор, подвал, ҳоҷатхона дора. 2 сотих замин, 4 тараф маҳкам, наздикии шоҳроҳи Душанбе, Қурғонтепа, пеши мошинбозор. транспортҳо ҳастанд. балниса мактаб наздикай. магазин балниса мактаб наздик. об свет ранги ҳама ҷо. чӣ хеле ки дар баъзе минтақаҳо лимитае светошон мақсад иҷам лимит. масъалаи обам мисли дигар ҷоҳо ҳамон хелай мақсад ҳастай. хона аддушӣ сохтагиай, коробка, ҳуҷҷату 100%ҳай. нафарое ки харидорӣ кардани ҳастен метонен занг занен. бисёри нафаро мисол наворои мора дар тикток, инстаграм паҳн мекунад. хоҳиш мекунем ки дар YouTube паҳн накунен. иҷозати тикток, инстаграм додагем, не ки дар YouTube паҳн накунен дӯстон, ки мақсад ба хубӣ мегем может бо жалбат занем агар YouTube каналотон маҳкам мешава. ин кора иҷоза. мегзарем ба 7-мин хонаи фурӯшӣ. агар шумо хона, замин, мошин, квартираи фурӯшӣ дошта бошен, метонен дар ватсапҳои мо дар аввал дар охир мондагиай рӯй кунен, видеонавор кунен, ҳаракатка рӯй кунен. наворои баъдна дар YouTube, тикток, инстаграм реклама мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат иншоалло савдо кам метем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига астае ки дорои 4 комната, масоҳати 7 сотих замин. ноҳияи Хӯросон, кӯчаи Навбунёдда қарор дорад. хона дар маркази ноҳияи Хӯросон қарор дорад. ремонти хона чӣ хеле ки дар видео дидастен ҳамин ҳолат қарор дорад. 1 калидори 2/7, ҳамом, ҳоҷатхона, кӯли 40 тоннага. хоб 7 сотих замин, 4 ҳуҷра боз савдо мешава 315,000 сомонӣ. муомилаи созам карда мешава. марама худотон боз занг бизанед дӯстон азиз. мегзарем ба 8-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки 4 комната, масоҳати 7 сотих замин. хоб шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора
нарх 300,000 сомон, 4 комната 7 сотиха. ҳавли 7 сотих, шаҳри Ҳисор, шараки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, 4 дар хона, ҳамом дар дарунаш, тирезаҳояш ҳамаш решотка доранд, гирдаш маҳкам, дарвоза часпондагӣ, документош сатвоиза, об свет дора, ремонти фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ. нафаре ки хайдорӣ кардани ҳастен, занг занен. ватсапмон 7111 ватсапи соҳибмулк 300,000 сомонӣ. маромад дӯстон занг занен. наваро маъқул шид ё ки нашид, ҳатман фикротона дар аммо комментария нависонда монен. лайкора бизанен. чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, фикр мекунем наворуш кардем. фақат я лайк монен, дар канал подписатсия кунен. раҳмат ба ҳаматон. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен, реклама ка фурӯш намегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафаре ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай, дар комментариё менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошен.